پس از 2 سال صاحب اختیاری از سابق اتحاد شوروی، تاجیکستان عضو نظیر سازمان بین المللی مهاجرت گردید. سازمان بین المللی مهاجرت برای آغاز فعالیت‌های کشور در حال نمایندگی خود را در دوشنبه باز کرد. در طول جنگ شهروندی که به بجا شدن بیش از 700,000 آدمان انجام یافت، سازمان بین المللی مهاجرت هم به مهاجران و هم به کارمندان حکومتی در مساعدت نمودن به بازگشت گریزگان دیگر اهالی بجا شده کمک مفید خود را تأمین کرد. بر عوض اعتراف سهم سازمان بین المللی مهاجرت 29 نوامبر سال 1994 تاجیکستان عضو کامل حقوق سازمان بین المللی مهاجرت گردید. از سال 1995 تا سال 1997 سازمان بین المللی مهاجرت برنامه‌های بازگشتی خود را انجام داده. بازگشتی با ترتیب 3623 آدمان بجا شده داخلی را از بدخشان به ختلان و دوشنبه تشکیل نموده است. با این مانند از سال 1998 تا سال 2000 سازمان بین المللی مهاجرت بازگشتی با ترتیب 4874 فراریان را از ترکمنستان تشکیل نموده است. در همکاری با کمیسریات عالی سازمان ملل اوید به گریزگان، سازمان بین المللی مهاجرت تامینات ریپاتریاسیای اختیاری بیش از 10,000 گریزگان افغان را از بهار سال 2001 تشکیل نموده است. با این مانند سازمان بین المللی مهاجرت حمل و نقل 210 گریزگان افغان را به کانادا و نروژ تشکیل نموده است. در بین سالهای 2000 و 2002 سازمان بین المللی مهاجرت ریپاتریاسیای 59 شهروندان تاجیک را از ترکمنستان و 256 شهروندان تاجیک را از پاکستان به تاجیکستان برگردانده است. برنامه مبارزه بر ضد خرید و فروش آدم 4 январи соли 2005 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон комиссияи байни идоравии мубориза ва муқобили хариду фурӯши одамон таъсис дода шуд. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкории ҷиҳати мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва миссияи ташкилоти байналмилалии муҳоҷират дар ҷумҳурии тоҷикистон ба имзо расонда шуд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи маҷмӯии мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон дар ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои 2006-2010 тасдиқ карда шуд. тренинг барои кормандони 13 консулгарӣ ва муассисаҳои дипломатии тоҷикистон дар хориҷи кишвар оид ба идентификатсия ва механизми бозравонкунии ҷабрдидагони хариду фурӯши одамон ташкил ва гузаронида шуд. таъсисёбии маркази миллии таълими оид ба мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон дар назди факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон тренинг барои ходимони дин ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ оид ба мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон дар тоҷикистон, пешгирӣ, таъқиби ҷиноятӣ ва офияти қурбониёни хариду фурӯши одамон 3-4 марти соли 2010 тоҷикистон. соли 2009-2011 дар доираи лоиҳаи кӯмаки амалӣ ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон зиёда аз 750 мутахассиси вазорату кумитаҳои давлатӣ оид ба масъалаҳои пешгирӣ, мубориза ва ҳимояи ҷабрдидагони хариду фурӯши одамон омӯзонида шуданд. 24 августи соли 2011 нақшаи чорабиниҳои муштараки комиссияи байни идоравии мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон ва намояндагии созмони байналмилалии муҳоҷират дар ҷумҳурии тоҷикистон дар давраи солҳои 2011-2013 ба имзо расид.
даври панҷуми муколламаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо намояндагони муассисаҳои дипломатии хориҷӣ дар қаламрави тоҷикистон буда ва созмонҳои ҷамъияти оид ба мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон гузаронида шуд. дар ҳамкории зичи созмони байналмилалии муҳоҷират ва комиссияи байниидоравии мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон консерти ҷавонон бо унвони нест бод хариду фурӯши одамон бахшида ба падидаи манфии хариду фурӯши одамон дар коҳи ваҳдат баргузор гардид. рӯзи 2 мили бахшида ба шиори иттиҳоди мо ба муқобили хариду фурӯши одамон. муҳоҷирати меҳнатӣ. созмони байналмилалии муҳоҷират дар соҳаи муҳоҷирати меҳнатӣ бо ташкил намудани конфронсҳову семинарҳои сершумор дар пойтахт ва минтақаҳо тадқиқот, таҳлил, мубоҳиса ва тарҳрезии сиёсат мусоидат намудааст ва таҳияи қонунгузорӣ ва сиёсати муҳоҷирати меҳнатиро дастгирӣ кардааст. барои баланд бардоштани воқифияти муҳоҷирони меҳнатӣ дар бораи чӣ гуна ба сафар ва меҳнат дар хориҷа омода шудан, созмони байналмилалии муҳоҷират беш аз 1 миллион брошюраҳо таҳияву тақсим ва як қатор филмҳои омӯзишиву мустанад эҷод кардааст, ки ба пешбурди афкори муҳоҷирон саҳм гузоштаанд. соли 2014 душанбе маркази захиравӣ иттилоотӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ барои додани маслиҳатҳои муфид ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар бораи қоидаҳову воқеияти муҳоҷирати меҳнатӣ таъсис дода шуд. илова бар ин дар соли 2008 шуъбаҳои ин марказҳои захиравӣ ки ҳоло марказҳои мусоидат ба муҳоҷирон номида шуданд то хуҷанд, айнӣ, ҳисор, тулоб ва рашт барои паҳн кардани иттилооти ҷадидтарин оид ба муҳоҷират вусъат ёфтаанд. лоиҳаҳо оид ба идоракунии сарҳад дар тоҷикистон дар фурудгоҳи шаҳри душанбе соли 2005 толори вуруд кушода ва таъмир карда шуд. дар ҳамаи толорҳо кабинаҳои марзбонон бо компютерҳо, асбобҳои сабти шиносномаҳо ва воситаҳои дигари тафтиш таҷҳизонида шудаанд. ҳуҷраи тафтишотӣ такрорӣ таъмир ва таҷҳизонида шуд. дар гузаргоҳи сарҳади братства лоиҳа соли 2006 бо кӯмаки молиявии департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико амалӣ шудааст. бинои нави гузаргоҳи сарҳадӣ сохта шуд ва бо ҳамаи таҷҳизоти техникиву коммуникатсионӣ ба истифода дода шуд. таъсиси маркази таълимӣ барои марзбонон дар хорух лоиҳа аз ҷониби департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико солҳои 2005-2006 маблағгузорӣ шудааст. солҳои 2005-2006 барои таълими муштараки кормандони гузаргоҳи сарҳадии тоҷикистон ва афғонистони ҳамсарҳад созмони байналмилалии муҳоҷират маркази таълимии хоруғро таъмир намуда бо лавозимоти техникӣ таҷҳизонид. аз соли 2009 то замони кунунӣ дар маркази таълимӣ беш аз 300 кормандони гузаргоҳи сарҳадии самти бадахшон ва 90 кормандони гузаргоҳи сарҳадии афғонистон таълим гирифтаанд. моҳи октябри соли 2011 созмони байналмилалии муҳоҷират бо ҳамкории ҳукумати ҷопон маркази иттилоърасониро мавриди истифода қарор доданд, ки кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода метавонанд дар ҳолатҳои даркорӣ оҷилан иртиботи видеоӣ дошта бошанд. ин марказ бо техникаи ҳозиразамон муҷаҳҳаз гардидааст. инчунин марказ рақами махсуси худро дорад. ин рақами кӯмакпурсӣ барои шаҳрвандон аст. шаҳрвандон метавонанд ба рақами 111 дар ҳолатҳои оҷилӣ ё фаврӣ ба ҳангоми сар задани ин ё он фалокат занг зананд.